Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Don TJ. Айни замон дар 9 километр қарор дорем. Аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи Павроти аэропорт дар ин ҷойвар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Аманал ва шаҳри Ваҳдат. Хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшӣ, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Ховарон, хонаи рақами 110 ворид мешавем. дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. бениҳоят таъмири хуб дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. наворимона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дӯстони азиз чӣ хелек мебинед, як мини боғча. дар ин ҷо бошад боз як ҷои холӣ. ин ҷо дар барои даромадан ба тақхона. даруни бино дар ин ҷо чӣ хелек мебинед, коридор, зинапоя, якум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳамом, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ин ҷо бошад дар барои фуромадан ба тақхона. дӯстони азиз, аҳамияти ин ки чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. якум ҳуҷраи истихоматӣ, дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, дуюм ҳуҷра, дар таги зинапоя чӣ хеле ки мебинед ҷои холӣ ҳаст. ин ҷо сеюм ҳуҷраи истихоматӣ, меҳмонхона мебошад. бениҳоят таъмири зебо дорад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. ва ин дӯстони азиз, дари алоҳидаи меҳмонхона. ин ҷо дӯстони азиз тақхона мебошад. дар тақхона як ошхонаи бениҳоят зебо ҳаст бо махсус ҷои мешиштагӣ. ин ҷо чорум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом. ин бошад ҳамон даре ки нишондагӣ будем аз берун. ва дар таги ошхона боз як тақхонаи дигар аст. чӣ хеле ки мебинед фишори об баланд аст. тамошобинони гиромӣ, дар ҳавлӣ об, барқ, канализатсияи шаҳрӣ мебошад. системаи автономи отоплениям гузарондагӣ. ва ин дуюм ошхона мебошад. дар дуюм ошхона дӯстони азиз, панҷум, шашум, ҳафтум ҳуҷраи истихоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳамом. чӣ хеле ки мебинед, як коридори дароз аст. коридори калон аз се тараф треза дорад ва аз ин ҷо ҳам треза ҳаст. панҷум ҳуҷраи истихоматӣ, шашум ҳуҷра, ин дӯстони азиз як балкон. ин бошад
سیوم حجتخانه و حموم. چخیلی که دیدین در هر یک آشیانه حجتخانه و حموم است. حولی با برق و آب دائمی تامین میباشد و این هفتم حجره استقامتی، حجره خواب یعنی سپرلی میباشد. دوستان عزیز چخیلی که دیدین حولی به نهایت تعمیر زیبا دارد، تعمیر نو با شرایط بهترین تامین است. نرخ حولی باشد 175,000 دلار باز سودا می شود. رقم‌های صاحبی خانه در روی اکران. از نام کانال دوم تی جی برای معلومات بیشتر زنگ زده پرسان شوید یا اینکه باز خوبتر می شود اومده از پیشی دیده سودا کنید، چون که نرخ خانه برای خریدارهای انیق سودا می شود. همه چیزها در کاری در نزدیکی خانه هست. مرحمت دوستان عزیز و به همین نوار منبع انجام می رسد. رحمت کلان که ما را تا آخر تماشا کردین. برای رکلام به رقم‌های 937 145515 تنها در واتساپ یا اینکه ما مراجعت کنین. تا بازدید برای کار. خدا نگهدار.